odamashon chiqinglar ta. Odamlar durun. Allohu akbar. Бача, агам чӣ несайра букши? Ина аҳвол. Бо чашми худтон шумо дидестен, бо гӯшотон шиниден. Ягон чӣ неста ки ёрдам кунем, не ки дар даст телефону навор кардестай. Дар замони имрӯза ҳама барои манфиат ва фоидаи худаш кор мекунад. Ира ҳеҷ вақт аётон наброрен. Ягон кас дар бари мо то абад мондагор нест. Odamashon chiqinglar ta. Odamlar durun. Allohu akbar. Бача, агам чӣ несайра букши? Кудакан авҷаса? салом ба ҳама. ман на ягон насиҳатгарам, на ягон блогерам, лекин ашоти ҳамин духтарако да ҳама ҷо мурдани ҳамёрам партофтаистен. да комментария медрои фақат бачаҳо гуфтаги ҳаром мурдагиян. як-ду одами чиз камшид, ҳаром камшид гуфта. ба кадом ҳақ ҳами гапа шумо мегӯед? шумо ай куҷо медонед ки ино ҳаром мурдагиян? чӣ ба ай рӯи либос одама баҳо метиҳед? худтон бегуноҳед? кадом яктаи шумо вобше гуноҳ надоред? лишна ҳамо одамое медоранд ҳамин комментариҳоро мекунанд ки ҳаёташда намоз хондагӣ нест. ман ду додар дорам. вақте ки як каса мурдаша мешнавам интернетда, сразу додарома занг мезанам. ман ҷонам меброд. мурда як каса мефаҳмам ҷонам меброяд. шумо чӣ хел ба кадом виҷдон шумо ҳамин гапҳои сахту қабеҳа мезанед да комментария? шумо хоҳар апа хутон надоред? як бор камтар фикр кунед ки яке дар ҷои ҳавои хоҳару апаи хутон мебуд. бояд намемурд. қанчуқ буд, ҳаром буд, чизе буд набуд, ва ёш буд, бояд зиндагӣ мекард, бояд намемурд. мо ҳамаи духтарҳо вақте як бачаро мебинем ки мурдаст, ягон бор гапи ганда задагӣ нестем. кадом духтар да комментарияи бачаҳое ки мурдан аввалияда гуфтагие ки ҳаром мурд, ай ҳаромӣ омадагӣ буд? барои чӣ ин қадар паст мезанед духтарои тоҷики хутона? бас кунед, намонед, видеоҳошона намонед. валлоҳи қасам ай рӯзи мурдани вай духтарако ман ба худ нестам. ягон дастам ба корам пеш намеравад. аз барои аллоҳ бас кунед, гапҳои қабеҳ назанедшон.